дуруди бепоён шунавандаҳои азиз, ман ҳуқуқшинос Ширин Ибронова бо шумо ҳастам ва зиёди шумо саволҳо додед барои шуморо надодан вид на жительство ё шаҳрвандии Русия ба кадом сабабҳо, яъне рад кардан, отказ кардан ва дар кадом асос бояд ки рад карда шавад ё ки рад карда нашавад. оиди ҳамин ман мавзӯъеро матраҳ мекунам ва хоҳиш мекардам ки дар видеоҳои пештара зиёд оиди гирифтани шаҳрвандии Русия, оиди гирифтани вид на жительство ман баромад кардам. хуб мешуд ки ҳамон видеоро гӯш кунед ва саволҳо такрор нашаванд ва истифода баред, хатогӣ намекунед. ҳамватанони азиз, ба ман давлат ва гуфтани инсон савол доданд ки яъне аттестати вай соли 1992 будааст аз мактаби миёна, аммо ман дар баромади пештарам дар як видео гуфтам ки нафароне ки соли 1991 агар дошта бошанд, онҳо метавонанд ки забони русӣ имтиҳон наспоранд, сертификат нагиранд. яъне то соли 1991 касе мактаби миёна хатм кардааст ё мактаби олӣ, дар Русия аз онҳо бояд умуман имтиҳон нагиранд, ба онҳо сертификат ҳам лозим нест, талаб карда ҳам намешавад барои споридани вид на жительство ё шаҳрвандии Русия. ва ин хоҳар соли 1992 мактаби миёнаро хатм кардааст. вақти ҳуҷҷатсупорӣ ба он кас гуфтанд ки ҳамин аттестат мешавад. аз ин ҷо маълум аст ки хунукназарӣ аз тарафи ҳамон корманди фемез шудааст. аммо имрӯзҳо ба ӯ занг заданд ки мо ба ту вид на жительство намедиҳем, сабабаш ту аттестатат соли 1992 ҳаст ва ту яъне ки сертификати имтиҳони забони русӣ надорӣ. барои ҳамин ба ин хоҳар гуфтаниям, якум ин ки то 15 сентябр бо қонуни ин нав ки мана таҳти рақами 392 ман дар як видеоам баромад кардам, пурра метонед ва ё гӯш кунед. то моҳи ҳамин 15 сентябр касе ки вид на жительство дорад, РВП дорад, шаҳрвандӣ гирифтанӣ аст, вид на жительство дорад, РВП дорад, вай ҳуқуқ дорад, муҳлаташ нигоҳ дошта мешавад, чунки сарҳадҳо маҳкам аст ва кадом хатогӣ ҳам ки агар дучор омада бошад метавонад хатогиашро ислоҳ кунад, вақт дорад, имконият дорад. ҳаминро гуфтаниям ки бо сабаби ҳамон нафаре ки аз шумо ҳуҷҷат қабул кард, бо сабаби хунукназарӣ он кас шумо ба хатогӣ роҳ додед, яъне бояд он кас ҳамон вақт ба шумо мегуфт ки аттестати соли 1992 намешавад, равед имтиҳони забони русӣ според, сертификат ҳамроҳ карда баъд биёред ҳуҷҷатотона според. вай бояд ҳамон вақт вақти ҳуҷҷатсупорӣ ба шумо мегуфт, аммо он кас ба шумо нагуфт ва имрӯз ба шумо мегӯянд ки мо ба шумо вид на жительство наметиҳем бо сабабе ки шумо аттестати шумо 1992 аст. шумо метавонед ки агар ки онҳо шуморо даъват карда бошанд ба назди худшон, қарор дода бошанд, қарори хатӣ дода бошанд ки дар асоси ҳамин қарор, дар асоси ҳамин хатогӣ мо ҳуҷҷатҳои шуморо месупорем, бармегардонем ва шумо метавонед ки ҳамон қарорро гиред, хонед. агар дар қарор дар ҳақиқат навишта шуда бошад ки бо сабаби ҳамин аттестати 1992 мо ҳуҷҷатҳои шуморо баргардондем, шумо метавонед ҳамон қарорро гиред, назди сардори ҳамон хадамоти муҳоҷиратӣ дароед. аввал назди сардор дароед, чунки дар таҷриба зиёд дидем нафароне ҳамин хел қарорҳоро гирифтанд, дар бораи отказ кардан, ба онҳо баъзе юристҳо, адвокатҳо дарав ба суд муроҷиат карданд ки яъне ки ҳамин фемез хатогӣ кардааст, бо имрӯз ҳуҷҷатҳоиро баргардонданд ва онҳо ба назди сардори хадамоти муҳоҷиратӣ надаромада ба суд пешниҳод карданд, даъво карданд. дар баъзе маврид ҳатто суд ҳамон тарафи фемез шуданд, қарорҳое бироварданд ки яъне кормандони ҳамон фемез, ҳамон инспекторҳо онҳоро яъне ки гунаҳгор накарданд. барои ҳамин баъд якбора ҳамон инсонҳо рафтанд аз Русия, натавонистанд дигар ҳуҷҷатҳои худро супоранд. барои ҳамин хуб мешуд аввал як бор назди сардори ҳамон муҳоҷирати, ҳамон территориал, яъне дар куҷое ки ҳастед, дароед, ҳуҷҷатҳои худро пурра нишон диҳед ва гӯед ки аз ман ҳуҷҷат қабул кардан, соли 1992 ро дидан, аттестатро гуфтанд ки мешавад ва мана баъди чанд моҳ ба ман гуфтанд ки яъне ки рад мекунем, отказ мешавад, шумо намегиред вид на жительство, яъне ки шумо сертификати имтиҳон забони русӣ надоред. хай хоҳиш мекардам, ин хатогӣ корманди шумо аст. шумо метавонед ки мисол ҳаминро бо гапи хуб, бо муносибати инсонгарӣ гӯед ки ҳамин хатогӣ аз тарафи корманди шумо ҳаст ки ҳуҷҷатро қабул кард, дар ҳамон вақт нагуфт. тӯли ин моҳҳо мана бинед ки бо сабаби коронавирус ҳама сарҳадҳо маҳкам ва чӣ аҳвол ҳама медонад ва хоҳиш кунед ки метавонам ки асари нав имтиҳон супорам, сертификати забони русӣ гирам ва ҳуҷҷатҳоямро супорам
метавонед ки бо ариза муроҷиат кунед. ду ариза ду экземпляр нависед, назди ҳамун сардор дароед, якеашро гирад, якеашро гирад ки илтимос имзо монда тиед ки яъне ки шумо аз ман ариза гирифтед. агар вай сардор гӯяд ки не ҷои аризасупорӣ бурда супоред, марҳамат бурда супоред. агар сардор қабул кунад бо хубтар, яке аризаи шуморо мегирад, якеша имзо монда метиҳад ва мумкин ҳамун кори шумо дар худи ҳамун дохили фемес ҳал шавад. ба шумо гӯянд ки равед имтиҳон супоред, сертификат биёред, сертификатро оварда илова мекунед, кори шумо пеш меравад. агар дар сурате ки отказ кардан, рад кардан, шумо ариза ҳатман супоред дар ҷои аризасупорӣ ва бояд ба аризаи шумо хатӣ ҷавоб диҳанд. вақте ки хатӣ ҷавоб доданд, қарор доданд ки шумо дар асоси анами аттестат, масалан гирем шумо вид на жительство намедиҳем, қарорро ҳатман бояд аз даст шумо хатӣ диҳанд ва шумо метавонед ки баъд ҳамун қарор ва аризае ки супордед, дар аризатон ҷавоб ҳам доданд, чунин ҷавоб доданд, метавонед баъд ба суд муроҷиат кунед. аввал дар худи ҳамун дохили ҳамун фемес ҳал кардан мумкин аст. ариза нависед ба номи сардор ва назди сардор ҳатман дароед. ғайри ин ҳаминро гуфтаниам ки бо кадом сабабҳо вид на жительство отказ мешавад. сабабҳое ки агар шумо ҷинояте содир карда бошед, агар ки дар ҳамун графаи ҳамун анкета ягон хатогӣ бузург бошад, яъне ки масалан гирем ки шумо судшуда бошед, дар он ҷо нависед ки ман суд нашудаам, нисбати шумо парвандаи ҷиноятӣ ягон ҷо оғоз карда бошанду қатъ карда бошанд, шумо нависед ки ман ягон нисбати ман парвандаи ҷиноятӣ оғоз набуд ва қатъ нашуд. ана ҳамин сабабҳо ҳам метавонанд ки ба шумо отказ кунанд, рад кунанд. чунки фаромӯш насозед ки вақте ҳуҷҷат месупоред, фсб россия пурра месанҷад. аз ҳамон якмоҳагӣ таваллуд шудантон то охири умртона ҳама ҷоя месанҷад, мебинад шумо ки ҳастед, дар куҷо ҳастед, чӣ хел зиндагӣ кардед ва ҳатто агар хешовандони шумо ягон ҷинояти вазмин карда бошанд, масалан гирем ҷиноятҳои террористӣ, экстремистӣ ва онҳо бо шумо алоқа дошта бошанд, телефонҳои шумо сабт бошанд дар онҳо ё дар шумо, бо ин сабаб ҳам отказ карда мешавад. яъне ё ки аз давлати русия аз 6 моҳ зиёд баромада рафта бошед, барои ин ҳам отказ карда мешавад ва сабабҳо зиёданд. аммо ҳамин сабабе ки аттестатро чӣ хеле ки шумо гуфтед ки онҳо қабул кардану баъд отказ карданд, ин айби онҳо аст. шумо бояд ки мубориза баред то ки вид на жительство гиред хоҳар. ғайри ин нафаре ки ҷалилов гуфтанӣ ба ман савол додед ки шумо моҳи октябр барои шаҳрвандии русия гирифтан ҳуҷҷатҳо супоридед ва дар он ҷо дар анкета оиди кор кардан ҳамон каме хатогӣ шудааст. агар шуморо даъват карда қарор дода бошанд, оиди ҳамон хатогӣ шумо қарор дода бошанд ки дар асоси ҳамин яъне гапи бардуруғи шумо шаҳрвандӣ дода намешавад, шумо низ метавонед ки аризаи хатӣ 2 экземпляр нависед, ба ҳамон фемеси ҷои зист назди ҳамон сардор дароед. аввал дар ҷои аризасупорӣ метавонед аризаро супоред, якеашро имзо монда гиред ва нусха кунед ва назди сардор дароед, гӯед ки хай ман ҳамин ҷа мисол хато кардам, масъалаи ҳамин корро камтар нодуруст навистам, хоҳиш мекардам ки ба назар гиред аз сари нав мисол ҳаминро ислоҳ кунам, ҳамин навиштаҷоти анкета аризаро ислоҳ кунам ва боз супорам. онҳо бояд гӯш кунанд, чунки хатогии шумо хатогии ҷиддӣ нест. шумо ягон ҷиноят содир накардед, ягон хешовандони наздики шумо ҷинояти вазнӣ содир накарданд ва шумо аз русия баромада солҳо моҳҳо дур набудед. хатогии ҷиддӣ ана ҳамино мешавад. ин хатогиҳое ки дар анкета нависе хайлojни ва гапи дурӯғам задан, ин отказ мешавад. аммо илтимос кунед, хоҳиш кунед дар ариза ки ҳамин саросима шудед, дар ҳамин хатогӣ роҳ додед, мумкин ки ҳавай ба назар гираду шумо аз сари нав ҳамон ҳуҷҷатҳои худро супоред. агар ҳуҷҷатҳоро ба дасти шумо надода бошанд, хуб мешуд ки нагиред, аз ҳамон корманди фемес ҳуҷҷатҳоро нагиред, гӯед ки ман ариза месупорам, дар асоси аризаи хатиам баъд чизе ки сардор ҳал кунад. шумо ариза ба номи сардор нависед, оиди ҳамин кор ҳамаро пурра нависед, дар ҷои ҳамон фемес ҷои аризасупорӣ якеро супоред, якеро имзо монда гиред ва назди сардор ҳатман дароед, гӯед ки ман ариза додам, аммо хоҳиш мекунам ба ман кӯмак кунед, чунки ман хатогии ҳамон навиштаҷоти анкетаро, заявлениро саросима шудам ки ба хатогӣ роҳ додам. ин на он қадар хатогии ҷиддӣ аст, ба ман кӯмак кунед, мумкин шуморо дастгирӣ кунам. агар дар сурати дастгирӣ накардам, барои ҳамин як хатогӣ, ҳамин ҷумлаи ҷои кор дар ҳамон анкета ба шумо қарор диҳанд ки шуморо рад кардан, барои шаҳрвандӣ додан, ҳуҷҷатҳои шуморо додан, шумо қарорро ҳатман гиред ва ба ягон юрист, адвокате ки ҳамин ҳолатҳои муҳоҷиронро хубтар фаҳмад барои гирифтани шаҳрвандӣ ё ки вид на жительство,
таҷрибаи кори калон дошта бошад ва метавонед ки ариза ба суд муроҷиат кунед ва суд ҳал бояд кунад ки ин на он қадар хатогии ҷиддӣ аст ки барои ҳамон дар анкета заявлени каме ҳам хатогӣ яъне хатогии ҷиддӣ ба ҳисоб намехӯрад. мумкин ки суд тарафи шумо шавад, ҳалнома барорад, қарори судро гиред, аз сари нав ҳуҷҷат супоред. аммо фаромӯш насозед ки то 15 сентябр ҳама муҳлатҳо нигоҳ дошта мешаванд, сарҳадҳо маҳкам аст. бемалол шумо метавонед ки чи супоридани вид наждитиса ё шаҳрвандиро, ҳуҷҷатҳои худро ислоҳ кунед, аризаҳо ба сардори ҳамон хадамотҳо супоред, ҷавобҳои хатӣ гиред ва кӯшиш кунед ки ҳама вақт пеш аз ҳамон навиштани ягон чиз бояд ки ҳамон ба ягон юрист ё адвокате муроҷиат кунед ки онҳо ба шумо бехато навишта тиҳанд, то ки шумо сарсону саргардон нашавед. ва ба канали ман Ширин Ибронова обуна бошед, видеои манро пурра гӯш кунед. дар ҳамон ҷо ҳама ҳолатҳо дард шуданд ва минбаъд ҳам ман ба саволҳои зиёди инсонҳо бо ҷавоб мегӯям, бо ҳамин хел баромад мекунам ва метавонед ки аз ҳамонҳо гӯш кунед ва истифода баред, сарсону саргардон нашавед. саломат бошед ҳамватанон.